ассалому алайкум дӯстони азиз, бо шумо ҳаст шабакаи Ситораҳо Ньюз. пеш аз оне ки сар мекунем, лайк ва обуна шуданро фаромӯш насозед. рафтем. овозхони машҳур Сарвиноз Юсуфӣ аз блогерон шикоят кард. ба гуфти ӯ, кори блогерон кардан нодуруст мебошад. биёед гуфтаҳои Сарвиноз Юсуфиро гӯш мекунем ва ақидаҳои худамонро мебарорем. салом ба кулли нафароне ки моро ин лаҳза тамошо мекунанд ва ман ин наворо барои анамон блогероне ки бисёр илтимос мекунанд, моҳош қади дархост мекунанд барои просмотрашон ки биёям ман сабт кунам барои интервю додан ва барои чӣ интервю да зора мекунена ва сарлавҳара тамоман як чизе ки мада махқул нест, ҳавая мемонен. Сарвиноз шавҳар мекунад, Сарвиноз ба шавҳар мебарад. ягон инсон зан бе шавҳар намеша ва ягон мард бе зан намеша. Ки маънои ӯро надорад ки ман дар намоиш мондам айни ҳол шавҳар кофтесам бия ки ман шавҳар мехоҳам, ин маънои ӯро надорад ва ин аз ҳамин байни як соат интервью илтимос блогерё ҳамеша нагиред, набуреда дар тамоми ҷо барои просмотр рехтон реклама накунен. мада занг назанен аз ҳама тараф, уже телефони ман дам намегирад. ман шукр нестам, хоҳиш мекунам аз шумо ҳамин чиза истифода набарен. ман гуфтам ки бешавҳар намешавад. бале ман гуфтам ки зан бешавҳар намешавад, мард безан намешавад. акуман як қиссае ки ман хостам ки рост гӯям, не ки маънои ӯро надорад ки дигар дар куҷои як касе бошад бояд ман бигирам. агар дар куҷои якта шавҳар бошад, як зангир бошад, бояд ман акӯин ҳавая бигирам, ин маънои ӯро надорад. ман дар бисёр занг назанед, илтимос мекунам ва илтимос ав блогерон мекунам ки дар инстаграм, дар тамоми шабакаҳо ҳамон камташа бурида шавҳар гуфтан намонед. хоҳиш мекунам мана упоминут кардеси бисёр беӯра ман ия намемонам дар сайтам. худона ғамам натед, ташвиш натед. мондам кардем уже ай ҳами шавҳар дорен, шавҳар карден, шавҳар намекунен. охай вақти соат дора ҳамаи ҳоли инсон вақте ки захми дил дора, вақте ки инсон мисол худаш на ҳамин коро болои сараш омадагай ҳичи намехоҳам. барои ман дар занг назанем, ман шавҳар кунам нестам. ҳарчи ки дар қисматам бошад ба вақти соати худаш. саломат бошед. мино баҳруллоева худро Шакираи тоҷик меномад. бале, шумо хато нашунавидед. мино баҳруллоева худро Шакираи тоҷик меномад. барои чӣ овозхони машҳури тоҷик худро бо Шакира Изабел Меберакрепол баробар мекунад? барои бисёр мухлисони мино баҳруллоева шунидани ин хабар хело ҳам хандаовар буд. шумо бошад дар ин бора чӣ фикр доред? фикрҳои худро дар зери комментария нависед. Хулоса аму духтара мада доданиям. Ну, это здорово, с одной стороны. Хамешава. Кстати, чӣ баъира Шакира меган? Шакира? Куҷо Шакира да монандай? бо ҳамин тамом лайк ва обуна шуданро фаромӯш насозед. формати видеои нави моро дастгирӣ намоед.